архимед олим ва муҳандиси юнонӣ қадим буда, дар шаҳри Сиракузи Ситсилия ба дунё омадааст. вай барои ташаккул ва рушди илми геометрия саҳми зиёд гузошта, ғояҳои зиёди таҳлили математикиро пешгӯӣ намудааст. олим заминагузори асосҳои механика ва гидростатика буда, муаллифи як қатор ихтироъоти муҳим ки дар замони минбаъда низ мавриди истифодаи умум қарор гирифтаанд мебошад. бисёр мафҳумҳои математикӣ, аз ҷумла машҳуртарин адади тахминии пи ки рақами Архимед номида мешавад, бо номи донишманд алоқаманданд. асарҳои олимро дар таълифоти худ риёзидон ва физикҳои машҳури асрҳои 16-17 аз қабили Иоганн Кеплер, Галилео Галилей, Рене Декарт ва Пьер де Ферма истифода бурданд. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки кашфиётҳои Архимед барои рушди минбаъдаи математика дар солҳои 1560-1650 асос шудаанд. махсусан асарҳои Архимед асоси таҳлили математикиро ташкил медиҳанд. якчанд ривоятҳо бо ҳаёт ва фаъолияти Архимед алоқаманданд. қиссаи он ки чӣ гуна Архимед тавонист муайян кунад ки тоҷи шоҳ Герон комилан аз тилло сохта шудааст ва ё заргар бо омехта кардани нуқра шоҳро фиреб додааст, ба таври васеъ маълум буд. ҳангоми дар ҳамон будан, Архимед дар бораи ин масъала фикр карда, диққаташро ба ҷараёни сатҳи об ҷалб намуд. олим бо муқоисаи ҳаҷми об ва истифодаи тиллои баробари вазни он, фиреби заргарро исбот кард. тибқи ривояти дигар, ба шарофати кашфи назарияи Фишанг, Архимед тавонист як киштии азимро ҳангоми интиқоли он дар рӯи замин тариқи тахтаҳои махсус аз ҷояш ҷунбонад. ба ҳамватанони дар ҳайрат афтода олим гуфт ки агар нуқтаи такягоҳ дошта бошад, имкон дорад сайёраро чаппа гардонад. Архимед соли 287 пеш аз милод дар Сиракуз, мустамликаи Юнон дар ҷазираи Ситсилия таваллуд шудааст. тахмин карда мешавад ки падари ӯ риёзидон ва ситорашинос Фидий буд. ба гуфтаи муаррих Лурье, оилаи Архимед дар замони таваллуди ӯ сарватманд набуданд. бинобар ин падар натавонист ба писараш маълумоти ҳамаҷониба диҳад ки он замон асоси таълимотро фалсафа ва адабиёт ташкил медоданд. Фидий тавонист ба Архимед танҳо илмҳои риёзиро ки худаш медонист омӯзонад. ба қавли Плутарх, Архимед бо шоҳи Сиракуз Герон хешутаборӣ дошт. Герон дар ҷанги Пирикӣ дар канори юнониҳо бар зидди румиён ҷангида, дар рафти амалиёти низомӣ яке аз саркардагони ҳарбӣ гардид. вай дери нагузашта пас аз рафтани Пирус ба юнон тавонист дар Сиракуз ҳокимиятро ба дасти худ гирад. ин ба некуаҳолии моддии оилаи Герон таъсири худро гузошт. Архимеди ҷавон имконият пайдо кард ки ба яке аз марказҳои асосии илми давраи қадим Искандария равад. олимоне ки Архимед ба доираи онҳо дохил шуд, дар атрофи осорхонаи Искандария ҷамъ шуда буданд. дар дохили он китобхонаи машҳури Искандария мавҷуд буд ки дар он зиёда аз 700 000 дастнавис гирд оварда шудааст. фарзияе вуҷуд дорад ки гӯё маҳз дар ҳамин ҷо Архимед бо осори Демокрит, Евдокс ва дигар олимони соҳаи ҳандаса шинос шудааст. дар Искандария Архимед бо олимони машҳур, астроном Конон, олими бахшҳои гуногуни илм Эратосфен аз Кирена вохӯрда дӯстӣ пайдо кард ва то охири умр бо онҳо мукотиба дошт. Архимед Кононро дӯсти худ номида, ду асараш усули теоремаҳои механикӣ ва масъалаи барзагоҳро бо муқаддимаҳо ба Эратосфен пешниҳод кардааст. пас аз марги Конон, Архимед мукотибаи худро бо шогирдаш Досифе фаъолона идома дод ва бисёре аз рисолаҳои Архимед дар солҳои охир бо чунин сухан оғоз мешаванд: Архимед Досиферо истиқбол мекунад. пас аз хатми таҳсил Архимед ба Ситсилия баргашт. олими ҷавон майли дар дарбор фаъолият карданро надошт. бо вуҷуди ин ба ӯ ҳамчун хешу табори шоҳи Сиракуз шароити мувофиқи маишӣ фароҳам оварда шуда буд. Герон ба амалҳои ғайриоддии хеши худ муносибати бетарафона дошт. баръакси Архимед ки ба илм таваҷҷӯҳ дошт, подшоҳи Сиракуз барои татбиқи амалии онҳо имконият фароҳам меовард. маҳз ӯ ба ҳисси шӯҳратпарастии Архимед бозӣ карда, ӯро бовар кунонд ки механизмҳо ва мошинҳоро эҷод карда, ҳамзамонони худро аз онҳо мафтун созад. ин ихтироот ба Архимед шӯҳрати ҷаҳонӣ оварданд. аллакай дар замони зиндагии Архимед дар атрофи номи ӯ ривоятҳое ба вуҷуд омаданд ки сабаби он ихтирооти аҷиби ӯ буданд. ҳикояе ки Витруви тасвир кардааст дар бораи он мебошад ки чӣ тавр Архимед тавонист муайян кунад ки тоҷи шоҳ Герон аз тиллои холис сохта шудааст ё заргар миқдори назарраси нуқраро ба он омехта кардааст. аз рӯи вазн тоҷ ба миқдори металлҳои қиматбаҳое ки
барои сӯхтани он бароварда шудан мувофиқат мекард. Архимед хоҳиш кард ки аз нуқра ва тилло ду зарф созанд ки вазнашон ба тоҷ баробар аст. Сипас як зарфи муайянеро аз об пур карда, ба он сутунчаҳои фулузот ва тоҷро пай дар пай фурӯ андохт. ашёро аз об бароварда, ба зарфи ченкунӣ миқдори муайяни моеъро меандохт. тоҷ ҳаҷми бештари обро назар ба сутунчаи тиллое ки вазнаш ба он баробар буд, иваз кард. ҳамин тавр Архимед макри заргарро исбот намуд. олимон таъкид мекунанд ки ҳалли масъалаи муайян кардани вазни хоси ҷисмҳо бо роҳи чен кардани ҳаҷми онҳо, тариқи ба моеъ андохтани онҳо кашфи принсипҳои гидростатикиро талаб намекард ки бо номи қонуни Архимед ба илм дохил карда шуданд. тибқи ривояти дигаре ки Плутарх овардааст, Архимед ба Геро навиштааст ки ӯ метавонад ҳама гуна борро новобаста аз вазнаш ба ҳаракат дарорад. барои санҷидани иддаои Архимед, як киштии боркаши сесутундор ба соҳил бароварда шуд. анбори ӯ аз бор пур гардида, ҳамчунин баҳрнавардон дар қафои киштӣ ҷойгир карда шуданд. Архимед дар масофаи дур нишаста ресмонеро ки ба киштӣ васл карда шуда буд, кашидан гирифт. киштӣ ба ҳаракат даромад. ин қадар ҳамвор ва оҳиста ки гӯё дар баҳр шино мекарда бошад. ҳунари нотакрори муҳандисии Архимед ҳангоми муҳосираи Сиракуз аз ҷониби румиён дар солҳои 214-212 пеш аз милод ба таври хоса зоҳир гардид. тавсифи муфассали муҳосираи Сиракуз аз ҷониби генерали румӣ Марсел ва иштироки Архимед дар дифоъ дар навиштаҳои Плутарх ва Диодори Сисилӣ оварда шудаанд. пас аз он ки артиши Рум ба Сиракуз наздик шуда, низомиёни онҳо ба шаҳр аз ду тараф ҳамла карданд, сокинони Сиракуз ба таҳлука афтоданд. дар ҳамин вақт манҷаниқҳое ки Архимед сохта буд ба кор андохта шуданд. онҳо ба сӯи қушунҳои румӣ дар хушкӣ сангҳои вазнин мепартофтанд. миллаҳое ки дар девор гузошта шуда буданд, ба болои киштиҳои душман партофта шуда, бо қувваи худ онҳоро ғарқ мекарданд. сипас тибқи нақшаи Марсел, легионерҳо бояд тавассути манора ба шаҳр ворид мешуданд. аммо чанд санги вазнашон қариб 250 килограммаи бо муваффақият тавассути катапулта опаронда шуда, тавонист онҳоро нест кунад. румиён маҷбур шуданд ки аз идеяи забт кардани шаҳр даст кашанд ва ба муҳосира гузаштанд. тибқи яке аз ривоятҳое ки Диодор Ситсилиягӣ тавсиф кардааст, вақте ки флоти Рум шикастхӯрда ба масофаи бехатар ва дастнурас барои сангҳои манҷаниқӣ ақибнишинӣ кард, Архимед боз як ихтирооташ, оинаҳои Архимедро истифода бурд. вай оинаи калонеро насб кард ки ба он нурҳои дигар оинаҳои хурдтарро равона мекард. нури инъикосшуда тавонист киштиҳои римиро оташ занад ва нобуд кунад. эътимоднокии ин ривоят барои физикҳо ҷолибтар аз таърихшиносон буд. Рене Декарт ва Иоганн Кеплер эҳтимоли оташ гирифтани ашёро аз нури офтоб дар масофаи дур рад карданд. дар замони муосир низ таҷрибаҳо бо нури гармӣ гузаронида шуданд. ҳамин тариқ олими юнонӣ Иоаннес Сакас соли 1973 тавонист модели фанерии киштии римиро ки бо қатрон кор кард шудааст, аз масофаи 50 метр бо истифода аз 70 оинаи мис оташ занад. дар тирамоҳи соли 212 пеш аз милод Сиракузро румиён забт карданд. ин дар вақти ҷашни Артемис, вақте ки посбонҳо маст буданд, рӯй дод. яке аз посбонон дар девор гузаргоҳи махфиро ба сӯи душманон кушод. ҳангоми ҳамла ба шаҳр Архимед кушта шуд. қиссаи марги Архимед аз дасти румиён дар маъхазҳои қадим дар чанд фарзия вуҷуд дорад. муаллифони румӣ Тит Ливий ва Плиний Пир ваҳшиёнати ҳамватанони худро эътироф намуда менависанд ки ин ҳодиса тасодуфан рух додааст. онҳо инчунин норозигии Марселро таъкид мекунанд ки гӯё фармон дода будааст ки Архимедро ҳангоми ҳамла накушанд. асарҳои Архимед тақрибан ба тамоми соҳаҳои риёзиёти он замон тааллуқ доштанд. ӯ дар бахшҳои геометрия, арифметика ва алгебра тадқиқот бурдааст. вай тамоми бисёркунҷаҳои немунтазамро ки ҳоло номи ӯро доранд кашф карда, назарияи қисмҳои конусиро инкишоф дод. ҳамчунин олим усули геометрии ҳалли муодилаи кубӣ шаклро дода, решаҳои онҳоро бо истифода аз буриши парабола ва гипербола ёфт. Архимед инчунин таҳқиқи пурраи ин муодилаҳоро анҷом дод, яъне дар кадом шароит онҳо решаҳои гуногуни мусбати ҳақиқиро доранд ва дар кадом ҳолат решаҳо ба ҳам мувофиқ меоянд. дастовардҳои асосии математикии Архимед ба масъалаҳое дахл доранд ки ҳоло ҳамчун соҳаи таҳлили математикӣ тасниф карда мешаванд.
юнониён пеш аз Архимед тавонистанд майдони бисёркунҷа ва доира, ҳаҷми призма ва силиндр, пирамида ва конусро муайян кунанд. аммо танҳо Архимед усули хеле умумӣ барои ҳисоб кардани майдонҳо ё ҳаҷмҳоро ёфт. олим дар асари худ паём ба Эратосфен дар бораи усул барои ҳисоб кардани майдонҳо ва ҳаҷм аз ададҳои беохир истифода бурд. минбаъд ақидаҳои Архимед асоси ҳисобҳои интегралиро ташкил доданд. олим дар асари квадратураи парабола исбот кард, ки майдони сегменти парабола аз он бо хати рост бурида шуда 4/3 майдони секунҷаи дар ин сегмент навишта шудааст. барои исботи он, Архимед суммаи қатори беохирро ҳисоб кард. ҳар як истилоҳи силсила майдони умумии секунҷаҳое мебошанд, ки дар қисми сегменти парабола навишта шудаанд ва аз ҷониби аъзоёни қаблии силсила фаро гирифта нашудаанд. дар математика, илмҳои табиатшиносӣ ва технология дарёфт карда тавонистани арзишҳои калонтарин ва хурдтарини миқдори тағйирёбанда, экстремумҳои онҳо хеле муҳим аст. масалан, аз байни силиндрҳое ки дар кура навишта шудаанд, силиндраи дорои ҳаҷми калонтаринро чӣ тавр ёфтан мумкин аст? ҳамаи ин гуна масъалаҳоро дар айни замон бо ёрии ҳисоби дифференсиалӣ ҳал кардан мумкин аст. Архимед аввалин шуда алоқаи ин масъалаҳоро бо масъалаҳои муайянкунии тангенсо дида, тарзи ҳалли масъалаҳои экстремумро нишон дод. ба гуфтаи Сисерон, олим беҳтарин дастоварди худро муайян кардани сатҳ ва ҳаҷми кура медонист, масъалаеро ки ҳеҷ кас пеш аз ӯ ҳал карда наметавонист. ин масъала бо геометрияи каҷхатаҳо алоқаманд аст. барои мисол хати каҷ дода шудааст. барои инкишофи математика таносуби доира бо диаметре ки Архимед ҳисоб карда буд аҳамияти калон дошт. олим дар асари оид ба андозагирии доира тахмини машҳури худ шумораи Архимедро барои адад додааст. гузашта аз ин, вай тавонист дурустии ин тахминро баҳо диҳад. барои исботи ин, вай барои доира 96 кунҷи навишташуда ва маҳдудшуда сохт ва дарозии паҳлӯии онҳоро ҳисоб кард. вай инчунин исбот кард, ки майдони доира ба квадрати радиуси давра баробар аст. дар китоби дар бораи кура ва силиндр, Архимед чунин мешуморад, ки ҳар як миқдор ҳангоми бо худ илова кардан аз ҳар як миқдори додашуда чанд маротиба зиёд мешавад. ин хосият аксиомаи Архимед аст, ки ҳоло ба аксиоматикаи ададҳои воқеӣ дохил карда шудааст. системаи алтернативии номгузории ададҳои калонро Аполлонии Перкский дар асари худ ҳисобкунии зуд пешниҳод кардааст. дар давоми чандин аср асоси механика назарияи фишанг буд, ки дар асари Архимед дар бораи мувозинати шаклҳои ҳамвор ифода ёфтааст. дар асоси ин, Архимед қонуни фишангро таҳия кардааст. принсипҳои кори фишангҳои аз ҷониби Архимед муқаррар шуда ва консепсияи маркази вазнинӣ имрӯз қариб бетағйир истифода мешаванд. олим бо таҳияи бисёр тарҳҳои механикӣ машҳур шуд. фишанг пеш аз ӯ маълум буд, аммо танҳо Архимед назарияи пурраи худро баён кард ва онро дар амал бо муваффақият татбиқ намуд. Плутарх хабар медиҳад, ки Архимед дар бандари Сиракуз бисёр механизмҳои блок фишанг сохтааст, то ки бардоштан ва кашондани бори вазин осон гардад. дар ривоят дар бораи он, ки Архимед чӣ тавр бо дастонаш киштиро ба ҳаракат даровардааст, ҳамзамон амали фишангро не, балки механизми занҷирӣ ё редуктори чандзинагиро мебинанд, ки олими сиракузии юнони қадим тавонистааст онро созад. аксари кашфиёти Архимед ба ниёзҳои зодгоҳаш Сиракуз алоқаманданд. нависандаи юнони қадим Афинеи нақл кардааст, ки чӣ тавр шоҳ Гиерони ду ба олим дастур дод, ки киштии сиракузиро таррезӣ кунад, ки аз рӯи меъёрҳои қадим лоиҳаи бузург буд. ин киштӣ бояд ҳангоми сафарҳои фароғатӣ инчунин барои интиқоли мол ва сарбозон истифода мешуд. тибқи ҳисобҳои муосир, киштии боҳашамат, ки бо сангҳои қиматбаҳо ва устухони фил ороиш ёфтааст, дарозии тақрибан 100 метр дошта, метавонист то 5000 нафарро дар худ ғунҷонад. асари дар бораи ашёҳои шинокунанда аз ду қисм иборат аст. дар аввал муқаддима, тавсифи муқаррароти асосӣ, дар дуюм масъалаҳои мувозинати ҷисми дар мояи шинокунанда баррасӣ карда мешаванд. тавассути мулоҳизаҳои мантиқӣ ва инчунин дар асоси тасдиқи онҳо дар таҷрибаҳо, Архимед ба хулосае омад, ки ҷисми сабуктар нисбат ба об то он даме, ки вазни моеъ дар ҳаҷми қисми зери об монда ба вазни моеъ баробар нашавад, фурӯ меравад. ба ғайр аз риёзиёт ва механика, Архимед ба оптика низ диққат медод. ӯ асари калонҳаҷми Катоприкро навишт, ки то замони мо нарасидааст.
дар бозсозии минбаъдаи он ягона теорема боқӣ мондааст, ки дар он олим исбот мекунад ҳангоми инъикоси шуъо кунҷи инъикоси нур ба кунҷи фаромадани он ба оина баробар аст. аз асарҳои муаллифони қадим ба хулосае омадан мумкин аст, ки Архимед хосиятҳои оташафрӯзии оинаҳои кохдорро нағз медонист. олим оид ба шикастани хати рӯшноиҳо таҷрибаҳо гузаронида, хосиятҳои тасвирҳоро дар оинаҳои кох ҳамвор ва кабуд омӯхтааст. Архимед оид ба андозаи коинот саволгузорӣ кардааст. Иполити Румӣ дар рисолаи радди ҳама бидъатҳо, ки ба он нисбат дода шудааст, масофаҳои байни сайёраҳоро, ки аз яке аз осори ҳоло гумшудаи Архимед гирифта шудааст, медиҳад. ҳамчунин 4 истинод ба як нав планетарӣ ё кураи осмонӣ, ки Архимед таҳризӣ кардааст, нигоҳ дошта шудааст. вай дар Псамид ба таври таҷрибавӣ диаметри тақрибии кунҷи офтобро ёфт. чуноне ки муаллифони муосир таъкид мекунанд, Архимед бори аввал тавонистааст ин андозаро муайян кунад. олим планетарӣ ё кураи осмониро сохт, ки ҳангоми ҳаракати он масири 5 сайёра, баромадани офтоб ва моҳ, фазаҳо ва гирифта шудани моҳ дар паси хати уфуқ нопадид шудани ҳарду ҷисмро мушоҳида кардан мумкин буд. дар асари худ Псамид дар бораи системаи гелиосентрикии олами Аристархи Самоскӣ маълумот додааст. ба далели миқёси дастовардҳои Архимед дар бахши риёзиёт, таъсири осори ӯ ба рушди илм дар давраи қадим хоксорона буд. ҳамзамонони Архимед танҳо аз натиҷаҳои осонтарини корҳои ӯ истифода мекарданд. масалан, формулаҳо барои ҳисоб кардани гирду атроф ва майдони доира, ҳаҷми давра бо истифода аз тахмини Архимед барои адади пи ва ғайра. инсоният 2 маротиба Архимедро аз нав кашф кард. ин ҳолат бори аввал дар шарқи араб рӯй дод. дар асрҳои миёна баъзе рисолаҳои Архимед ба забони арабӣ тарҷума шуданд. комёбиҳои олими қадим ба инкишофи риёзиёти асрҳои миёнаи исломӣ, алалхусус барои муайян кардани ҳаҷми ҷисмҳои даврзананда, марказҳои вазнинии сохторҳои мураккаби геометрӣ таъсир расонидааст. аммо дастовардҳои илмии Архимед ба олимони бахши риёзии Аврупо дар асрҳои 16 ва 17 бештар таъсир расонд. нахустин нашрҳои чопии маҷмӯи осори боқимондаи Архимед ба асри 16 рост меояд. онҳо нусхаи дубораи дастнависро намояндагӣ мекунанд, ки пас аз номи соҳиби он дар асри 15 дастнависи Валла номида мешавад. дар соли 1676 Ҷон Валлис матни аслии юнонии Псамид ва ченкунии доираро бо тафсирҳои Евдокия, тарҷумаи нави лотинӣ ва қайдҳои худ нашр кард. бисёр мафҳумҳои риёзӣ бо номи Архимед алоқаманданд. ҳарчанд баъзеи онҳо кӯҳна шуданд, аз ҷониби дигар олимон то имрӯз онҳоро истифода мекунанд. масалан, мафҳумҳои илмии граф, адад, капола, аксиома, спирал, бадан, қонуни Архимед ва ғайра вуҷуд доранд. олим, ки бисёр қонунҳои асосии физикаи математикӣ, усулҳои дарёфти масоҳати майдонҳо, сатҳҳо ва ҳаҷми шаклу ҷисмҳои гуногун, пешгӯии ҳисобҳои интегралиро кор карда баромадааст, бо дастовардҳои илмии худ номашро дар ҷаҳон машҳур гардонидааст.